ҳамун ҷондоира дар ҳамунҷа дидиян ва уҷа торики бад будай. Ина уже группаи бригада даромадиса. Салому алайкум, бародаро. Имрӯз тасмим гирифтем, ки бо биёем ҳами Хоҷабойқил ва ҳамун наворе, ки кадагӣ будем, тори як домда ҷои дамахода чизе как будто ғалтидагӣ буд дар камерамон. Ва ҳозир мо мерем, аниқ мекунем, ки ҳамун чиз дамахода ё ки ягон чизи дига. Ҳозир аниқ мекунем. Умеда овардагем, акаи маъруф серусуш ҳаминҷаи падият, акаи Али ва иҷа акаи Фаридунай. Омадем, короче, бачако мегам, сценарий лоя. Короче, ҳозир дальше мерем. Ҳозир ҳами центри Хоҷабойқил даем, пока иҷа тишинай. Ина, бародаро, мо майда када тамошо када. Ҳамин света метавонӣ кишта? Ин светои ира не, ина инҷо сурхора. Ира букишим ем, бро. Ана як гирон кун. Ана у чия, чашмош сурх. Кун. Пишака. Съёмка дорӣ ки? Ҳами ти, а? Ҳамтия маро рӯз намед. Хитко ай сабабе ки хеле тарсондагиан ку, ки ҷоҳеро нигоҳ мекунӣ, ба ягон чӣ мебинӣ. Серьёзно. Дорини мактаб дарс нахондеса боша. Куҷо будам демаход? Омадем ҳамун раҳе, ки мисол да видеош да Парвистевер партофтаге, ҳамун раҳай. Ҳозир ҳеҷ ка нест. Бо дальше мерем, пишта, бо дальше мерем, чизе шава, бо ҳамаша шумо да нишон додан мегирем. Пеши мактаб даем, ӯзи мактаб дам нест. Кадом уна як тарафеда, ки пашм ёфтагиан, уҷа мезанем, мерем. Мардум хушрӯ хованд, мардум дар хонаҳошонанд. Мо ина омадем хати блогеро, панҷ блогер хати омадагием, мисол Насим Афанди Вайнс, Маъруф хати омадем, Умед, Умед Таҷванд ва Али бо ма. Чизе ки мешава, ҳамаша пешкаши шумо мекунем. Мардум, ҳар чиз дар мисоли хе бовар накунен, барое ки и гапа и қадар мекунанд. Модарои азиз, хушрӯ хоб рен, дилотон пур, барое ки хай ҳеҷ гап нест ино. Ҳама сада. Мо кӯчаи Сохатрошо омадем, пеши магазини ширкаи Борис гуфтани шахсият. Инҷа бародаро видео кесиян ва гуфтесиян, ки ҳеҷ гап нест, ҳама дар хонаҳошон бароҳат ховай, ҳама тишина. Шуморо ҳар як чиза бовар накунед. Хеле ки мегӯм, 2009 сол Голготада ҳами хеле гапҳо буд, ки чизе ҳаст, медава дар дарини мактаб даже нақл мекарданд, ки ай тори нами хона мепара. Короче, фаҳмидӣ? А, ча чӣ хел мепара? Ассалому алайкум як бори дигар, бародарое, ки дар видеои пешина унаму чизака диден ва гуфтем, ки инамуай гузаштен ай пешиш. Ина, бародаро, ай пеши бинен. Бародар. Дидем. Насим съёмка кардагӣ буда, Э, вай, чум чӣ буда, э? дар болои Чум че, кузай пузай, тавлакай, диторай, чие? Касе шиштагӣ гуфтан. Уна бинем, бародаро. Омаде, ҳичи нест. Як бори дигар омадем ва туғе. Нигоҳ кун, ин скриншота мардум ҳама рӯй кард, ки инами болода одам шиштагӣ. Не, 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 не. Ина. Ам скриншота рӯй кардем. Ина дидесем, бародаро. Ина реве чия? Я факти дурӯғи дигатон ина. Бо бародарҷоно, илтимос, ба ҳар як чи бовар накунед. Модаро ҳастанд. Ҳаминҷода гаштеса будем, ки ҳамин мошин омад, шинохтадмон. Гуфт, охирон бор ҳамун ба як гуфте, ки ҳамун ҷондоира Дар ҳамунҷа дидиям. Дар ҳамунҷа дидиян ва уҷа торики бад будай, ҳамунҷа мебарамтон ва ҳозир мо ҳамунҷа рафтастем. Эй, брат. Мебинем, ки дальше чӣ гап мешавад. Ҳамун ҷое ҳастае, ки ҳамун гудак гӯспандоша мечарондае, ки як гӯспандча макша задиян, типа иҷа ҳамун ҷой. Бародаро ҳаминҷо оварданмон, ҳаминҷаро дидестем ози. Умедҷон, хеле тоқа барай бозгури бад. Ина уже Ҳама ина меёрад. группаи бригада даромадеса. Умеда, пеш пеш съёмка. Умед, рафтем, брат. Ҳамун ҷое ки гӯсалара, ҳамун гӯспанда меган, дар ҳамҷа, короче, ҳамаша гирифтай, шавай, соат дил шавай. Омадем, мерем, медроем барои дили ҳамин модарову хоҳарову акоҳову додаро, ки мисол тарсидагиам ҳамин чизҳо. Ма чӣ қати рӯшанӣ кунем? Те охи телефон дига, та та ду телефон дор. Те тема мефаҳм редмира. Мефаҳмем. Человек паук форма та наварда? Человек пауки. Акай паук. Биё бирем фармин. На, бародаро, иҷа ҳамун ҷое ҳастае, ки ҳамун чиза бисёр дида будиянд ва ҳамун гӯспанде, ки киштагӣ буданд, ҳами дуруни боғ киштагиянд. Ина гаштестем, озод, ҳичи нест, ҳама тишина. Ҳам хене, Умед? Умед ман ёка пацан тарсидага, ина кисира боида метавад. Е, бача, на камера девола қадар тарсида. Ӯ соя кия яйхона, бародаро? Сабри яйхмонаи, бача. Бародаро, шӯхӣ кесем, инамиҷа гаштаисем, ҳама сада. Омадем, аям дар ина дар омадем. Ҳоли намиҷода. Ку дар ҷо гусалара киштиан? Гусалара ки гуда? Э, Инамиҷа, инамиҷа, инамиҷа. Инамиҷада? О. Дурӯғ нагӯ. Инам таи дарахта. Э, тема, дурӯғ. Ҳама ҷоша мегардем, бози меброем, мерем. Иҷода ҳеҷ кас зиндагӣ намекунад, боғай. Боғ буда, дар дарини ҳамин боғ, короче, алафчаронӣ омадай. Аммо гусалаша қади гӯспанди дига ва дига чӣ дошт. Гӯспанда макша касе задай, короче, ам хая темо. Ози мерем, ё уси рӯшанӣ ки ку раҳа бибинам. Раҳа. Мара телефона. Умедҷон. Тез тез буда. Ин Умедам қад. Умед аки баъд ай. Шах ҷошид бона каша, брат. Леки чӣ наёмад? Маъруф. Маъруф наёмад. Қасам хӯрдо, қасам хӯрд, намерам. Э, бача, бас, ё бирем. Рафтем, рафтем. Ҳамаш ҳамин маъруф ки чизе ҳаст, чизе ҳаст, бошам, дилим набоша. Дилим да рафт. Оли ҳами. О, ай даруни уда чӣ ку? О, Одам да. бигирад. Инамиҷа шидага, инави инҷа чизе ҳаст, пӯстай чие? Ина ина пус саг оварда гай, саг. Эй, мол буда. Мула. Румол оварда ина. Бота румоли нав. Биё, сарти. Асай рӯшан. Омадем, дери дар омадем, ҳама шабо. Мурд? Инсон А? Омадем, ино ка съёмка кадесем, ҳамаи ҳамун ҷоҳора шавай, дарини ҳамун ҷои дар корие, ки гуфтан гӯспанд мурда, гӯспанда киштиян, гирехтиян, короче, ҳамун ҷо омадем, ҳеҷ нест, ҳама торикай. Бо ҳамаи маълумотош ссылка дар рӯи экран, бибирен, тамошо кунед. Полный влогиш кардагием, полный барои шумо ҳамаша мебинед. Дальше мерем, дальше. И Насим, ёдем, ҳамин чиз будай. Вообще. Ахлоқ. На, бародаро, поли боға гаштем, рафтесем, ҳеҷ ягон гап хабар нест, ҳама сада. Мардак будам ку, ака. Дею ма даромадам якам. Сабиру. Рости, заряд телефон мо мурд, ки ҳамун шав хайри хиш кунем қайтон ва итоги гапмона бигем. Ва то хона омадем, расидем, ки худаш саҳар шид ва хоб кардем, навай хоб хистем. Ва чӣ гуфтанем, бародаро, 2-3 шав шид, айқафҳои ҳамин корем ва мо ба хубии худмона накесем, ба хубии мардума кесем, ки дилшон камтарам боша, ором шава, барое ки ин чиз ҳақиқат надорад, дурӯға. Илтимос, бовар накунен, ба ваҳми мардум гирифтор нашавен. Ҳамин мардума воима бигем, тарс мекушад. Барои ин илтимос, дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабарҳои дурӯғ паҳн накунен. Ва ина худтон диден, чизе ки мо дидем, ҳамон чиза гуфтем. Ягон кас моро маҷбурам накардай. Чизе ки дидем дар видео, ҳамаш аст. Озод то соат 2-3 соат, даже қариб 4 соат гаштем, ба дуруни боғ гаштем, так таги хонаҳо гаштем, чизе гаштем, ягон чизи подозрительный надидем ва иншалло, ки намебинем. В дальнейшем ҳамин чиз нест. Ва бисёротон дар комментария нависондем, ки ана барои хайп кесен, барои просмотр кесен, барои пул кесен. Ба худо, Ютуб мо дар 1 сомон пул наметиҳам. Монетизатсия мурдагиай, монетизатсия Ютуб вообще кор намекунад. Мо барои дили мардум ором шава гуфта ҳамин корра кесем. Агар қадр карданӣ бошен, подписаться кунед дар ҳамин каналмон ва видеоро дар дигарон роҳӣ кунед, ки чтобы ҳақиқата бидонанд, ки не, ягон майда хафа нестам, ҳама 100%-ай. Ба нияти мо, нияти ҳамин видеои мо кардан дар чие, ки мардуми мо, апомон, хоҳаромон, бисёртарак модаромон ами чиз бисёр метарсанд, бисёртарак занакҳо метарсанд, бечораҳо. Як хелша мефаҳмам, аҷа ай хонаҳошон берун намебуранд даже рӯзона. Ҳамин чиз хатоай, бовар накунед, дар ҳеҷ чиз дода нашавед. Панотон ба худо. Чизе ки буд, дар видео дидем худтон. Ягон чизи подозрительный дидагӣ нестем, иншалло, намебинем. Хай.